масъулият ҳисси ҷавобгарӣ ва ба анҷом расондани вазифаҳоест ки кӯдак бояд тадриҷан аз синни хурд аз худ кунад. яке аз роҳҳои муассири омӯзонидани масъулият супоридани корҳои хурди хонагӣ ба кӯдакон аст. дар кишварҳои дигар маъмул аст ки ба кӯдаки аз 7 сола боло баъзе корҳои оддӣ, масалан об додани гулҳои хона, ҷобаҷо кардани китобҳо ё ғизо додан ба ҳайвоноти хонагӣ супорида мешавад. ин корҳо ба кӯдак мефаҳмонанд ки ӯ ҳам узви фаъол ва муфиди оила аст. дар фарҳанги мо низ аз гузаштаҳо кӯдакон дар оила вазифаҳои худро доштанд, мисли об овардан, хӯрок кашондан ё ҷорӯбзанӣ, ки онҳоро масъулиятшинос мекард. кӯдаки 7-11 сола метавонад вобаста ба синну сол ва тавонаш вазифаҳоро иҷро кунад. масалан кӯдаки 7-8 сола ҷамъ кардани бозичаҳои худ, болопӯши худро қатъ кардан, кӯмак дар ғунучини миз пас аз хӯрок. кӯдаки 9-10 сола об додани гулҳо, гирифтани паёмҳо, масалан дари хонаро кушодан ҳангоми занг задан, ҷомашӯии сабук, ҷудо кардани либосҳои тоза ва чиркин. 11 сола шурӯъ ба омӯхтани пухтупази оддӣ, масалан омода кардани сендвич, рехтани чой барои худ ва хурдтаракони оила, шустани зарфҳои сабук. волидайн бояд ин равандро назорат ва роҳнамоӣ кунанд. муҳим аст ки барои корҳои анҷом додаи кӯдак ӯро таъриф ва ташвиқ намояд, то ҳисси ифтихор ва масъулият дар дилаш пурзур гардад. агар кӯдак хатое кард, бо оромӣ фаҳмонед ки чӣ гуна дуруст кардан лозим аст, на ин ки ӯро сарзаниш кунед. ҳамин тавр тадриҷан кӯдак масъулиятшинос ва мустақил шуда меравад. оё шумо волидон ва устодони азиз ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари худро ба мо нависед. шарики барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. новобаста аз боду ҳаво ва фасли сол, оилаи мо сирри хурдакаки худро дорад. Линдавид бо витамини D.